дар шаҳри Турсунзода рӯзи байналмилалии ҳифзи кӯдакон бо шукӯҳу шаҳомати хоса таҷлил гардид. Дар ин рӯз аз ҷониби соҳибкорон як маркази дилхушии кӯдакон мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуд. Иншоот бо таҷҳизоти замонавӣ барои бозии кӯдакон пешбинишуда муҷаҳҳаз буда дорои шароити хуби истироҳату фароғат мебошад. ҳамзамон дар боғи фарҳангӣ фароғатии шаҳр ҷиҳати беҳтар намудани истироҳату фароғати сокинон аттраксионҳои нав насб гардидааст, ки ҳамагон метавонанд ҳамарӯза аз онҳо истифода баранд. барои ободонии ватан дар боғи шаҳри Турсунзода тархофалаки замонавӣ ки баландиаш зиёда аз 40 метр аст, дар тахтхонааш бозиҳои зиёда аз 50 намуди бозиҳои шавқовар барои кӯдакону наврасон васл намудем. توی بینای استفاده داده ما بر روز کودکان روز آمد. شهروندان می توانند آمده از این چیزها همه روزه از ساعت 8 تا ساعت 10-11 شب که باغ آباد است، بسیار یک فضای خوب دارد، استفاده برند. ҷумҳурии Тоҷикистон дар баробари дигар давлатҳои ҷаҳони муосир баҳри ҳифз ва ҳимояи ҳуқуқу манфиатҳои кӯдак тамоми заминаҳои зарурии ҳуқуқиро фароҳам оварда ҷиҳати таълиму тарбияи дуруст ва дар шароити мусоид ба камол расидани онҳо пайваста тадбирҳои судманд амалӣ гардонида мешаванд. дар баробари ин қабул ва амалисозии қонунҳои ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи ҳифзи ҳуқуқҳои кӯдак, дар бораи масъулияти падару модар дар таълиму тарбияи фарзанд ва дар бораи варзиши кӯдакон ва наврасон аз ғамхории махсуси давлат нисбат ба кӯдакон ва ояндаи онҳо гувоҳӣ медиҳанд. дар ин зимн аз ҷониби муассисаҳои соҳаи маорифи шаҳри Турсунзода намоиши дастоварду музаффариятҳои кӯдакону наврасон ба маърази тамошо гузошта шуд. ҳамасола рӯзи 1 июн ҷашни кӯдакон гузаронида мешавад. мо хурсанд ҳастем ки дар ин хел ватани сабзу хуррам зиндагонӣ мекунем. мо ифтихор дорем ки ватани мо соҳиби истиқлол гардидааст. сипас аз ҷониби аҳли фарҳанг баҳри болидарӯҳии ҳозирин сурудҳои дилнишин ки дунёи беғаши кӯдакон сулҳу оромӣ ва тинҷиву осоиштагии диёрро тараннум мекард манзури иштирокдорон гардонида шуд.